муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои назди сароёсати маорифи шаҳри душанбе даври сеюми олимпиада оид ба шоҳмотро ташкил ва оғоз намуд. ҳадаф аз баргузории олимпиадаи мазкур ташвиқи бозии шоҳмот миёни хонандагон, дарёфти истеъдодҳо ва ташаккули тафаккури онҳо, тезонидани зеҳни хонандагон дар заминаи истифодаи бозии шоҳмот, тарбияи таҳаммулпазирӣ ва ахлоқии хонандагон, муайян кардани дастаи беҳтарин ва шоҳмотбозҳои ҳирфавӣ, интихоб ва муайян намудани дастаҳои беҳтарин барои иштирок дар озмуни олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар асоси сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурияти Тоҷикистони Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми ҷумҳурӣ ҷоми пешвои миллат ташкил ва баргузор карда мешавад. Бо ин мақсад олимпиадаи даври шаҳрӣ, яъне даври сеюми олимпиадаи оид ба шоҳмот имрӯз оғоз гардида истодааст. наргиз шарифзода, хонандаи синфи 10 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 ноҳияи Фирдавсии пойтахт, инчунин таълимгирандаи муассисаи давлатии маркази эҷодии кӯдакону наврасони ноҳияи Фирдавсӣ мебошад. ӯ тӯли 4 сол аст ки ба ин намуди варзиши зеҳнӣ машғул буда ва дар чунин намуди мусобиқаҳои ҷумҳуравию байналмилалӣ иштирок ва ҷойҳои намунавиро соҳиб гаштааст. инчунин дар мусобиқае ки чанде пеш баргузор шуда буд, ин мусобиқаи ҷумҳуриявии оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷоми пешрои миллат гузашта буд ки ман дар он иштирок карда сазовори ҷои сеюм гардидам ва бо диплом, мукофотпулӣ ва ҷоми пешрои миллат сарфароз гардидам. ин иштирокчии олимпиадаи мазкур ба ин назар аст ки ташкил намудани чунин мусобиқаҳо барои мо дӯстдорони шоҳмот заминаи мусоид аст, зеро мо метавонем бо иштироки фаъоли худ дар ин намуди риштаи варзиш боз ҳам сайқал ёбем. агар дигар намуди варзишҳо танҳо барои обтоби бадан бошанд, пас шоҳмот бошад барои обтоби ақл, яъне ба мо ёрӣ мерасонад, яъне тафаккури моро ғанӣ мегардонад, зеҳни моро қавӣ мегардонад. ман аз хурдӣ барои намуди шоҳмот рағбат доштам ва аз ҳамин сабаб ин намуди варзишро интихоб намудам. олимпиадаи мазкур аз 4 ноҳияи пойтахт 5 даста бо шумораи умумии 58 нафар хонандагон, ғолибони даври дуюми олимпиадаи шоҳмот байни ҳам сабқат менамоянд ки дар натиҷа аз байни онҳо дастаҳои беҳтарин ва беҳтарин дастаҳои шоҳмотбозон муайян карда мешавад. хонандагоне ки дар даври сеюми олимпиадаи мазкур ғолиб мегарданд, барои омодагӣ ба даври 4-уми олимпиада оид ба шоҳмот ба муассиса пурра фаро гирифта мешаванд. ғолибон ва дастаҳои беҳтарин даври сеюми олимпиада оид ба шоҳмот дар маросими ҷоизаспории ғолибони даври сеюми олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда мешаванд.